расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним вазни Беллатор байни чемпион Вадим Немков бо рекорди 15-2 ва Довталаб Йоэл Ромеро бо рекорди 15-6 рӯзи 16 июн дар турнири Беллатор 297. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. шаби гузашта ҷангвари бебохти вазни 61 килограмми UFC Умар Нурмагомедов хабар дод ки UFC муҳорибаи ӯро зидди Мераб Двалишвили ташкил кардан мехоҳанд. UFC Дана Уайт: ба ман муҳорибаи асосии турнир рӯзи 13 май зидди Мераб Двалишвили пешниҳод карданд. ман пешниҳоди онҳоро қабул кардам. аз сабабе ки Мераб айни замон осеб дорад, ман ба ӯ саломатӣ орзумандам. аммо моҳи июн ё июл ман ӯро дар қафас интизор мешавам, навиштааст Нурмагомедов. фикр мекунам ки муҳорибаи онҳо муҳорибаи хеле шавқовар мешавад, чунки ҳардуи ҷангваро гӯштини хуб доранд. аммо ҳамаи гап дар он аст ки оё Мераб ин муҳорибаро қабул мекунад ё ин ки ӯ муҳориба зидди Кори Сенхагенро қабул мекунад, ки рӯзҳои истироҳатии гузашта ба Мераб визв дода буд. агар аз рӯи стил гирем, пас барои Мераб муҳориба зидди Сенхаген хубтар аст, чунки муҳориба зидди Умар Нурмагомедов барои Мераб Двалишвили муҳорибаи вазнин хоҳад шуд. ҷангвари машҳури UFC Хорхе Масвидал ситораи UFC Ҳамзат Чимаевро таҳқир кард. ман суханҳои Ҳамзат Чимаевро дидам, ки дар он ӯ ба Алекс Перейра визв дода буд. ту худат кӣ ки ба Алекс визв медиҳӣ? ӯ чемпиони ҷаҳон аст. аз ту бошӣ ҳатто як муҳориба бо ҷангварони то 15 вазни миёна гузарондагӣ нестӣ. ту наметавонӣ ки аз вазни даркорӣ 4 килограмм зиёд бошӣ ва баъд муҳорибаи унвонӣ талаб кунӣ. аввал муҳориба гузарон ва баъд гап зан. а ҳозираш да боша хубтараш даҳонатро пӯш. зидди Гилберт Бёрнсе ки ӯ бо як аъзо бо қарори на ҳамаи доваро ғолиб шуд, мебинем ки ман чӣ кор мекунам ва одамон фарқият байни ман ва ин аблаҳи насли наврасро мебинанд, гуфтааст Масвидал. хотиррасон мекунем ки Ҳамзат Чимаев дар муҳориба зидди Гилберт Бёрнс бо қарори ҳамаи доваро ғолиб шуда буд, аммо Масвидал гуфт ки бо қарори на ҳамаи доваро. ҳамчунин ногуфта намонад ки худи Хорхе Масвидал муҳорибаи навбатии худро аллакай шаби 9 апрел дар турнири UFC 287 зидди Гилберт Бёрнс мегузаронад. президенти UFC Дана Уайт ба чемпиони вазни ним миёна Леон Эдвардс ки бо Колби Ковингтон ҷангидан намехоҳад ҷавоб дод. гӯш кунед, ман мухлиси Колби Ковингтон нестам, аммо Колби сазовори муҳорибаи унвонӣ аст. ман Леонро гунаҳгор намекунам. ӯ 2 маротиба Усманро шикаст дод ва акнун ба ӯ боз рақиберо медиҳанд ки стилаш ба стили Усман монанд аст. вақте ки ту чемпион мешавӣ, ҳама ба сари ту мераванд. ҳамаи ин қотилон дар як сол 3 маротиба ба сари ту мераванд. ту бо ҷангварони сахти вазни худ вомехӯрӣ. ба Усман ва корҳои кардаи ӯ назар кунед. ӯ вазни худро 2 маротиба тоза карда гузашт. Усман яке аз бузургтарин ҷангварон дар ҳама замон аст ва Леон ӯро 2 маротиба шикаст дод. акнун ту Леон сардори ин вазнӣ ва ҳама ба сари ту меоянд, аммо рақиби навбатии ту Колби мешавад. агар ки камару Усман вуҷуд намедошт, пас ҳозир чемпиони вазни ним миёна Колби Ковингтон мебуд. ӯ ҳама вақт дар ин ҷо буд. ӯ вазни даркориро кард. ҷангвари эҳтиётӣ буд ва омода буд ки ба ҷои Усман ё Леон ба муҳориба барояд. боз миллион сабабҳои дигар аст ки Колби Ковингтон сазовори муҳорибаи унвонист, гуфтааст Уайт. дӯстон, худи шумо бо суханҳои Дана Уайт розӣ ҳастен ё ба фикри шумо Колби Ковингтон сазовори муҳорибаи унвонӣ нест? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.